рӯзи ҷумъа дар деҳаи қипчоқ дар канори шаҳри ваҳдат бурҳониддин муҳиддиновро ба хок супурданд. ӯ ҳамагӣ 57 сол дошт. аз ин 57 сол қариб 30 солро ҳоҷӣ бурҳон дар мусофирият дар русия сипарӣ кард. ба ватан ҳар 6 моҳ як маротиба ба монанди меҳмон меомад. ин бор ҳам барои хабаргирӣ омада буд, вале ногаҳон қалбаш аз задан воз монд. ҳоҷӣ бурҳон дар базаи меваву сабзавот воқеъ дар кӯчаи Софейская, машҳур ба Софейская база, дукони хурди меваву сабзавот дошт, ки аз ин ҳисоб рӯзгори худашу 6 фарзандашро таъмин мекард. аммо ӯро дар Петербург муҳоҷирон ҳамчун нафаре мешинохтанд, ки санадҳои мурдаҳои муҳоҷиронро барои ба ватан фиристодан тахт мекард. дар шаҳри Петербург ва вилояти Ленинград, он тараф то вилоятҳои Новогороду, Псков, ҳар куҷо агар муҳоҷире мемурд, чӣ тоҷик, чӣ ӯзбек, чӣ қирғиз, ба ҳоҷӣ бурҳон муроҷиат мекарданд. дар ҳамаи мурдахонаҳо, шӯъбаҳои пулис, дигар идораҳо ва дар фурудгоҳи Пулково ҳоҷӣ бурҳонро барои давутозаш аз паси фиристодани мурдаҳои муҳоҷирон хуб мешинохтанд. аз барои худо хидмат мекард, кори мардумро ба анҷом мерасонид, дар рӯзи мусибат ба кӯмаки ҳама мерасид ва мисле ки мурдани худашро медонист, ки ахиран ба ҷои худаш як бачаи қурғаниро тайёр кард. тамоми нозукиҳои мурдафиристиро барояш ёд дод, ки куҷо бояд раваду чӣ санадҳоро бояд тайёр кунад. фикри ин рӯзро ҳам аз пеш кард, ки агар набошад, мурдаи мардуми муҳоҷир дар кӯча намонад. худо раҳмат кунад ҳоҷиро.